бачаҳои азиз, бо ҳамин афсонаи имрӯзаи мо ба охир расид. ба шумоён хоби ширин орзумандам. мухлисони азизи шабакаи СТВ-и Садо ва Симои Самарқанд, ҳамаи шумоёнро бо Наврӯзи аҷам муборакбод менамоям. Наврӯзатон фирӯз бод, ҳар рӯзатон Наврӯз бод. Barchangizni Navro'z bayramingiz muborak bo'lsin. Дорогие наши самаркандцы, я всех поздравляю с таким замечательным, теплым праздником Навроз. Это праздник весны и пробуждения природы, добра и милосердия, богатого дастархана и, конечно же, вкусных лакомств. Желаю, чтобы на ваших лицах всегда сияла улыбка, в душе была радость и чувство восторга за происходящее вокруг, а вокруг поистине все прекрасно. ҳамдиёрони азиз, ҳамаи шумоёнро бо Наврӯзи аҷам, бо Наврӯзи дилафрӯз, бо Наврӯзе ки таърихи 5000 сола дорад, самимона аз таҳти дил табрик ва таҳният менамоем. маълумотон ки тамоми мардуми шарқ рӯзи нав Наврӯзи аҷамро бо як шукӯҳу шаҳомати ба худ хос таҷлил мегиранд. дар соли нави омадаи имсола ҳам мардуми мо албатта аз соли нав, аз Наврӯзи оламафро мехоҳанд ки ниятҳояшон амалӣ шавад, бахту иқболи нек, дастурхонашон пурбаракот шавад. албатта тамоми ходимони Садо ва Симои Самарқанд, шабакаи навташкили телекомпанияи Самарқанд СТВ ба ҳамаи шумоён дастурхони пурфайз, сиҳат саломатӣ, офтоби бахти оламоро бар саратон шӯълаафканӣ кунад гӯён бо Наврӯзи дилафрӯз аз таҳти дил табрик менамоянд. СТВ ijodiy jamoasi nomidan barchangizni yasharish, yangilanish fasli Navruz olam bilan chin dildan tabriklaymiz. Xonadoningizga tinchlik, tansihatlik, xotirjamlik, dili beg'amlik tilaymiz. Kelasi Navruz bayramlarini pandemiyasiz kutib olaylik. Muxlisoni azizi shabakai STV Sado va Simoyi Samarqand, Navruzatон муборак бошад. ба ҳамаи шумоён кайфияти наврӯзӣ таманно дорем. бо мо бимонед. STV Sado va Simoyi Samarqand.